همین خدر میگم که اوشاجان گنده دوست ندارم التماس دست ما بگی تا قانون جای شما که عروبا میکشیدم بسیار دوام دیدن محمد جان میگفتن تو برای چی مثال میای عروبا میکشی مثال چی میکنی من خودم خفایم که چون این تقدیری تلخ دارم اکه رستم جان اجازه میتونم درباره چجان یک سرود بخونم مادرم توی تنها پناه توی آورم گوهرم تو مهری اول و تو مهری آخرم اکه نیم جان یگان وقت در شده بلای روی ما پوشیدگی نیست جایش بود در کوچه خواه رفتم جایش بود مثال خونه جورام شوندم ایستادم حالی مادر ما پیش ندیدم یگان بود آچم بدرای رومالی آچم بدرای модарони азиз ва апаву хоҳаро ҳамаи ҳамаи тӯҳфаҳо шуморо интизорад. чиро нигоҳ дорем? ватсапе ки дидесем мадинабонуда бидонед дар ширкати фабрилик аъзошен ҳам соҳиби тӯҳфаҳо ҳам соҳиби маблағҳои калон калоншен. бо ногуфтан авад ки соҳиби 10 нафари шумо соҳиби 100 сомонии дигар мешавед. аз шумо чӣ меравад? ягон расход намекунем, пули зиёдатӣ наметаҳем, ба шумо ягон дипломам дар кор нестад, танҳо як телефони мобилӣ ва ватсапу интернет. худи ҳозир ба рақамҳои ватсап муроҷиат кунед. мадинабонуд осон будани кора барои шумо мефаҳмонад. дар муддати як рӯз кора 100% ёд мегиред. аз ҳамон харидое ки аз магазин мекунен нею аз фабрилик харидорӣ мекунен, шумо соҳиби бали калон мешавед ва маоши аз 100 то 150 000 рубла соҳиб мешавед. чандин занҳое ҳастанд ки дар ин кор муваффақ шудагианд. шуморо аз бекорӣ бидонед, як бор вақти худтонро бисанҷед, беҳтарин корай. дуруд тамошобини азиз, боварӣ дорам ки хубу саломат ҳастед. имрӯз барномаи мо меҳмон дорад. медонед меҳмон ки аст? як чеҳрае ки дер боз ташнаи садояш, ташнаи симояш будед. муддати зиёд буд ки ин ҷавони ҳунарманд аз дунёи интернет ва олами суруду мусиқӣ дур шуда буд. дар куҷо буд, паи чӣ кору бор машғул буд, касе намедонист. вале бо ҷустуҷӯйҳои зиёд мо тавонистем ки ӯро дар барномаи Ситорарез меҳмон карда аз ҳолу аҳволаш, аз зиндагии имрӯзааш пурсон шавед, шинос шавед. муҳаммадҷон, ҳамон муҳаммадҷони хурдакаке ки тавонист дар як муддати кӯтоҳ ном ба номаш гардад. албатта саҳми беандозаи устодаш Наимҷони Сайдалӣ назаррас буд, вале илова бар ин ӯ тавонист ки дар дилу дили мардум ҷой ёбад бо истеъдоди нотакрор. бубинед, имрӯз ӯро пайдо кардем, як ҷавони паҳлавони ба қавле бозубаланд шудааст. биёед беҳтараш розу ниёзи зиндагиашро аз забони худаш пурсон мешавем. аввалан муҳаммадҷон, шуморо ба барномаи Ситорарез хушомадед мегӯем. раҳмат акаҷон. чӣ ҳол доред? ман мехоҳам ки сараввал аз зиндагиатон, аз кору фаъолиятатон қисса кунед ки ин вақтҳо шумо дар куҷо будед, паи чӣ корҳо машғул будед? ҳаминҳоро мехоҳам донам. ман саломи хидмат мерасонам ба мухлисони канали Меҳроб Про. ман хеле буд ки ами соҳа камтар дур шудагӣ будам. иншоаллоҳ набо омадам. иншоаллоҳ бо дастгирии акаҷону Меҳроб иншоаллоҳ бо пешравиро давом метиҳем. муҳаммадҷон, мегуфтед ки то ин вақт дар куҷо будед, паи чӣ кору бор машғул будед? аз зиндагиатон қисса кунед. ин вақт бигем ами соҳаи санъат хеле дур шудагӣ будем. ами баъди ки Москва омада будам, хеле камтар шароито набуд ки ба санъат дохил бишам, мисол ягон сурудои нав бирорам. ҷоиш омад барои зиндагима бурдан, ҷоиш омад рафтем ароба кашидем, тарбиз савдо кардем, мисол хеле азобо кашидем, меҳнат кардем. иншоаллоҳ бо сурудои нава пешкаши мухлисон мекунем. дигар бугум ами роҳи санъат ман пеш бурдан мегирам. муҳаммадҷон, росташро гӯед, вақт замоне ки ба дунёи санъату мусиқӣ ворид гардед, чанд сол доштед? 9 сола будам. бубинед ки як ҷавони 9 сола дар Тоҷикистон ончунон шинохта гардид. ҳама рӯза сурудҳояшро мардум мешуниданд. имрӯз ки муддати зиёд аст ки шумо гуфтед аробакашӣ кардам, тарбуз фурӯшӣ кардам ё ки ба дигар корҳо барои рӯз гузарондан зиндагӣ кардед, мегуфтед ки шуморо дар берун мардум чӣ гуна баҳо медоданд? чӣ мегуфтанд? дар кӯчаҳо медидан, салом алайк мекарданд, шумо муомад нестен, мегуфтам хайҳо. барои чӣ мисол дар сомонаҳои иҷтимоӣ нестен, сурудои нав намебирорем? барои чӣ? ин тараф мерафтам, и одамо мегуфтанд, бо модароро медидам, мегуфтанд мо
мехоҳем ки боз шумо сурдои модар бирорен, мо ҳам мухлиси худатам, ҳам хеле мегуфтанд. Хостам ки бо дубора ҳами кора сар кунам, дубора дар раи санъат сурдои нав баҳри мухлисо эҷод кунам. ман фикр мекунам ки аламат мекард. дар ҳақиқат вақте замоне ки як муддат аз санъат рафта будӣ, чуноне ки гуфтӣ ки ароба мекашидам, як кӯдаке ки шинохта буд, ҳама дӯст медоште ки як бора мақсад ки ба аробакашӣ ба тарбузфурӯшӣ машғул шудед, аламатон мекард дар ҳақиқат? хайҳо ба ҷоиш ки мегуфтам мақсад хела қин айда, ҳамаи кор қинӣ вақте дорад. одам пуштибон надорад, вақте одам Бале. дастгир надорад. Умуман боз дар зиндагият чӣ тағйиротҳо рух дода буданд? тағйирот бугун дар зиндагии ман бидана ҳозир нестам. Чӣ? мақсад устодам буд ки дастгирӣ мекард, сурдои нав мекардам. Намбери Сайдалӣ. бале бо ҳамроҳи акаҷонам Шердил ай ҳама хубиш ма даъмия ки бо ёрдами коргарони давлату бо ёрдами акаи Наимҷон модарма ёфтам. ай ҳами қадар хирсандам ки модари ман зинда будая, бо модарам ҳам суҳбат мешам. биёед аз модар гап занед. вақти замоне ки шумо аз хурдӣ модарро чеҳраашро дидагӣ набудед, ҳатто аксҳоашро дидагӣ набудед, бале як бора вохӯред, ҳамон эҳсоси вохӯриятонро қисса карда метавонед? ман ҳоли модарма пеш надидам ягон бор. фақат тариқи телефон? тариқи телефон гап загем, модарам боша дар шаҳри Москва. иншоалло ба наздикӣ меоям, мерам бо модарам зиндагӣ мекунам. модаратон шуморо қабул карданд? бале бораи модарам гап задам. модарам бисёр одами хубай, ҳар вақт бугум занг мезанам, мепирсам, бо мепирсам бачаҷон гишнаи сери мисол бо сумум роӣ мекунад. хай модар айда бари фарзандиш зиқ мешавад. ҳамаи модаро мехелам. шояд шавҳар карда бошад. бале шавҳар кардагиам, не ки то ҳозир фарзанди хича дӯст медорад. мисол дар кораиш да фарзандиш. шаб ё ки рӯзе буд ки шумо ҳамроҳи модар соатҳо рӯзи дил карда бошед, дари дил якдигарро гӯш карда бошед? ҳошидагӣ ами як ду рӯз пеш ё се рӯз пеш буд. ҳатто гирья ҳам кардед? модар гирья карданд? модар гирья кард. чӣ ваъда додед? иншоаллоҳ ман бо ами кори санъата сар мекунам. иншоаллоҳ пешравӣ мекунам, модарма намемонам хор шава. мерам дар қанати модарам рост мешавам, модарма тоҷи сарам мекунам. акай Рустамҷон, иҷозат метиҳам дар бораи чаҷонам як суруд бихонам? марҳамат, бемалол. مادرم تو ببین گل من اشک چشم ترم گوهرم غم و درد دلت را به جان میخرم مادرم تاج سرم مادرم توی تنها پناه توی آورم گوهرم تو مهری اول و تو مهری آخرم مادرم بالو پرم. офарин мегӯем. дар ҳақиқат баъди шунидани ин садои ширини муҳаммадҷон аз чашми одам об мерезад. ман боварӣ дорам ки дарунаш пур аз дард аст, пур аз ғам аст, пур аз андӯҳ аст. вале чӣ чора, қисмат ҳамин аст. дурии модар наметавонад ки онҳоро зуд ба ҳам биёрад, вале ман боварӣ дорам ки рӯзе фаро мерезад ки шумо ҳамроҳи модаратон аз наздик дидор мекунед. ва модарҷон ягон пайғом доред тариқи навор? хоҳ нохоҳ тамошо мекунам. ман ҳамин қадар хирсандам ки модари ман зинда будай ва тонистам ки бо тариқи телефонам боша бо модари худам гап задам. ҳамин қадар мегӯям ки ошаҷон ганда дӯстат медорам, илтимос дастма бигиру то қавнам. муҳаммадҷон, ором шавед. боварӣ дорам ки ин рӯзҳо барои ту сахт аст, вале рӯзе мерасад ки ояндаи дурахшон насибат мегардад. ана ҳамон оби дидаи ту дигар асло намерезад. хушиву хурсандии ҳаётро дар пеш аст. мо ба ту бовар дорем.
кӯшиш накарде ки бори дигар ба назди наимҷон равӣ боз идома диҳӣ санатадро? ака наимҷон ягон вақт дар шада болои рӯи ма пӯшидагӣ неста. Дари вай ҳама вақт хуя. Ну ман наметавонам ба кадом рум бирам бо пеши ака наимҷон ки ака наимҷон мақсад маро гирен дастгирӣ кунед. чунки як маротиба аллакай нофаҳмӣ шуд ва шумо худатон тарки кор карда рафта будед бале ва дубора наметавонед ки биёед. дубора наметавонам рафта. ҳар боре ки дур шудед ва хостед ки дар алоҳидагӣ кори худро самти худро пеш баред, пешравиҳои шердилро медидед, дилатон гум намезад? пушаймонӣ буд? бале буд пушаймонӣ буд ки мақсад чӣ ба ма наистодум қати ака наимҷон. дӯстони азиз кай баха ҳар рӯз мардума граница мебара миёра бародари боваринокай чӣ хеле ки шумо тамошобинои мо медонед ки тӯли 2 сола ки фақат ҳами акара реклама кардастем. ина рақамош ҳамин ҷада мондагим занг бизанед, айноми меҳробро гап занед, ҳатман скити хича дора. бачаҳои нағз зан мошинои комфортяд иншоалло ки дар роҳи дуру дароз монда намешем. ва имрӯз шердил ҳам як бачаи калон шудааст. шумо рафтомад доред, бо ҳам суҳбат мекунед? Не. Телефон? Не? надорем. агар дар раҳ рӯ бинед дучор оед салом мекунед? чунки мисли Албатта. як акав додар шумо Бале, мардум бале. дида буданд. ба мисли акав додар салом алейк салом қарзи худоай мо о ака шердил ма да ягон бадиам карги неста, ака наимҷонам бадӣ карги неста. ака наимҷон мара ҳамчун фарзандаш медонист, ака шердил боша ҳамчун додараш. мо бинем салом алейк мекунем. иншоалло мумкин дар оянда бо рафтомад шава, мумкин ки бо ака наимҷон дар оянда дастгирӣ мумкунад. муҳаммадҷон росташро гӯед, шумо бори аввал ба дунёи санъат омадед, бо кадом суруд шуморо шинохта буданд? як суруди молдаванӣ хонда будам. дар алоҳидагӣ буд ё ки ҳамроҳи шердил? хидм тоқа хонда будам. якин бор барномаи ака наимҷон шонда. метавонед ки баҳри тамошобини мо як 4 мисаж замзама кунед, то ҳам мо донем? майл. марҳамат. Elledne kanzelit sletan allakoj lupom demai Gluntu pakufi lela chalazol Unde ti amenya Keçata zemma pamadum Eti chadon vreb nafutin Lukom ulamada masmasecheso ташаккур, офарин. тамошобинони азиз, шумо баҳо диҳед. дар ҳақиқат 9 сола буд ва имрӯз 16 сола, 15 сола. 15 сола шудааст. садояш, тарзи хонданаш, ҳарфу ҳиҷояш тағйир ёфтааст, ё ин ки боз ҳамон истеъдоди нотакрораш дар ӯ ҳаст. инро танҳо шумо дар комментария метавонед ки нависед, баҳо гузоред. муҳаммадҷон, баъд аз тарки ҳамкорӣ кардани шумо бо наимҷон, бисёриҳо шуморо дашном, ҳақорат ва ҳар хел гапҳои қабеҳ мегуфтанд. дар раҳу рӯё ки дар интернет шуморо дар кӯчаҳо дар рӯбарӯитон медидам, ягон гап мегуфтанд? нисбати ман намегуфтанд ягон чи. мо шунидем ки шумо аз ҳисобе ки дар душанбе ҷою макони зист надоред, чанд шаби худо дар кӯчаҳо саҳр кардед? ин асос дорад? бале хелам бидак ки вақтҳое омад бугун бесума мондем ва бештар вақте ки ман кор мекардам ҷояш омад ки ароба мекашидам, бисёриҳо давом медидан. муҳаммадҷон мегуфтанд ту барои чӣ мисол меои ароба мекашӣ, мисол чӣ мекунӣ? мегуфтам меҳнати ҳалол кардам, зиндагима пеш бурдастам. мақсад ягон таи шумо мисол намеомад ясн битен ки ман муҳаммадҷон зиндагита пеш бар. ҷояш буд дар кӯча хоб рафтам, ҷояш буд мисол хонаи ҷуром шонда меистодам. боре буд ки аз зарашон ронда бошад? ҷои вақте буд ки вақте сум медоштум да барам ҷуром будан, ҳамаш будан. вақти бесумида задам, просто зангшон мезадам, фикр мекардам ҷураи ҳама ҷони ман. зангшон мезадам, мегуфтам ки мақсад ма мешава мисол бе ҷои хоб мондам. мегуфтам ки ҷо доран хонашон калон 10-15 та хона доран. не ки мегуфтам не надорем, ё хона монда меҳмона ё холамшон омадагия, ягон баҳона қати. ин суханҳо ба шумо сахт мерасид? он хай не бугу, ма ягон таиво хафа нестам. бале ин хоҳиши шахсии онҳо аст. хоҳан ҳой мегӯянд, хоҳан рад. бале ман худам хафаем ки чунин тақдири талх дорам. муҳаммадҷон, мо ба шумо бовар дорем ки боз бо сурудҳои нав, бо эҷодҳои тоза зуд бо дар дили мардум ҷо мешавед, мардум шуморо дастгирӣ мекунанд. то ин муддат нафаре пайдо нашуд ки спонсори шумо шавад, тамоми хароҷоти шуморо ба ӯҳда гирад, дастгири шумо шавад? не ба
шумо худом медонам ки ягон одам намекуна ҳозираш дад. ҳозир бугум ягон одам яхел меган ки ҳама ака наимҷон шида наметавонад. бале наимҷон дар ҳақиқат кӯдак дӯстдор буд ва Бале. ҳаққи устодӣ карда метавонӣ, зери қанот гирифта метавонӣ. мо аҳсан мегӯем ва имрӯз мебинам шогирдонаш хеле ҳам бисёр ҳастанд. имрӯз меҳмонашон будем. дар ҳамин 15 соли ҳаёти худ дар ҳаёт чӣ чиҳоро дарк кардед, омӯхтед? ай кӯдаким бугум азоб кашида калон шудем, пастию баландира дидем, мисол мардию номардира. Хидмон ёшема не ки дилмон уже пир шидагия. Мақсад дар ин дунё бугум бисёр чизоеро дидем. Вообще-то хидма фикр мекунем ягон одами 40 солаем. Вообще-то чизоеро ман дидам дар ми ҳаёт, чӣ пастию баландиёро дидам. Агар ба фикрам ягон одами дигар мебуд, ҷои мадад наметонист қувват карда, ё ба ягон худкушӣ даст мезад, ё бо ягон роҳи безеб ба маҳбас меравад. раҳмат муҳаммадҷон, аллакай дидед ки чӣ қадар дониши аъло дорад, фаҳмиши хуб дорад ва хубу бадро сарфаҳм меравад. намегӯӣ ки ӯ ҷавони 15 сола аст. дар ҳақиқат як фаҳмиши бой дорад. мо боварӣ дорем ки шумо дар ин самт боз фаъолтар мешавед ва мардумро хурсанд мекунед. биёед боз ягон суруди нави худро замзама кунед ки хурсанд шавем ки дар ҳақиқат муҳаммадҷон дар пеши мо меҳмон аст. марҳамат. Очаче бароят зарум очае дар мулки ғарибиҳо дар чӣ ҳолум очае 100 сол гузарад ба қадри меҳрат нарасам имрӯз ки бубин ки дар чӣ ҳолум очае очам ба дарай румоли очам ба дарай вой ки худо ба пеши очам ббара очам ба дарай румоли очам ба дарай вой ки худо ба пеши очам ббара вой ки худо ба пеши очам ббарад. ташаккур мегӯем, аҳсан мегӯем. дар ҳақиқат садояш ширин аст ва агар такмили садояшро боз ҳам хубтар намояд, зуд мардум боз дӯсташ медоранд. муҳаммадҷон, аллакай мебинам ки як бачаи калон шудаи худи ҳозир мегуфтӣ ки ба чӣ кору бор машғулӣ, аз кадом ҳисоб мақсад зиндагиатро пеш бурда истодаӣ? айни ҳол бугум бекорам. айни ҳол ягон ҷо корам намекунам. баъд чӣ хел рӯзатонро пеш мебаред? Масалан, супордани пули иҷора ё ин ки хӯрдан чӣ хел? хайр бугум очамшон роӣ мекунам. Чӣ мекунам? дили модар аст, бале, дилаш очамшон месӯзад. роӣ мекунам. гуфта будам ки кор мекардам, аробага мекашидам. Хеле бисёри одамо ҳамсини соли худам, ай худам да майда, ай худам да калонтар мазоқ мекарданд. мегуфтанд як одаме ки ин қадар шинохта дар бозор ароба мекаша ё ба хекоро даст мезанад, как чиқа бигум, пас мезаданд. Чӣ мегӯм ки ӯо айшоти падарошон катагӣ мекунанд. камтарак айшоти падарошон, айшоти модарошон камтар дуртар шаванд, баъд мардакиро во мефаҳманд. дар ҳақиқат ман худам азоб кашида калон шудагим ба меҳнати дастҳои худам. ранги дига одамо, мисол айсуми падарам, айсуми модарам катагӣ намекунам, мошин, айфони хеле чизо намехарам. худам меҳнат мекунам, ҳама чиза барои худам мекунам. бале дуруст аст. дар ягон чорабиниҳо, банкетҳо рафта суруд мехонед? ҳозираш да не насиб боша бо ёрдами худата, бо ёрдами ака наимҷон, агар дастгиримон кунад, бо ёрдами ака меробҷон, иншоалло бо пешравиро давом метаҳем, сурудои нав мекунем. ман боварӣ дорам ки пас аз тамошои барномаи мо ҳастанд нафароне ки дар ҳақиқат буҷети зиндагиашон хубтар аст, дастгирӣ мекунанд муҳаммадҷонро. Иншоалло. ман ҳамин рӯз муҳаммадҷонро дидаму хеле дилам зиқ шуда, бовар мекунед, чунон ба фикр рафтам ки вақте дар барат модар ҳаст, падар ҳаст, вале аз ту дур ҳастанд, фикр мекунам ки зиндагӣ бемаъност, рангу бӯяшро гум кардааст. ман дар ҳаёти муҳаммадҷон ҳамин чизро ҳис кардам, хеле ҳам афсӯс бурдам ки шукр ба онҳое ки падару модарамон дар болои сарамон аст. таҷриба кард аллакай дар ин сину сол набудани падар, набудани модарро
вале илова бар ин ҳеҷ вақт сарашро хам накардааст. кӯшиш мекунад ки ҳамеша назди ҳама сари баланд дошта бошад, меҳнати ҳалол кунад. мо раҳмат мегӯем бори дигар ба муҳаммадҷон ва чӣ нақшаву ниятҳо доред? аз нақшаҳои худ гап зед то ин ки хурсанд шавед. нақшаҳо иншоаллоҳ дар оянда дар ми соли 2025 насиб бошад сурудони нав мекунем баҳри модарҷоно, баҳри бародарои ғариб ва баҳри бачаҳои ошиқ. иншоаллоҳ мешавамаш. дар бораи ғарибо гуфтиду, мардуми ғариб аллакай ин сухани шуморо хубтар дӯст доштанд, яъне ки бовар дорем ки шуморо зери қанот мегиранд, дастгирӣ мекунанд ва намегузоранд ки дар зиндагӣ хорӣ, пастиҳои сахтро бибинед. муҳаммадҷон, шумо ба тамошобини мо ваъда медиҳед ки боз меҳмон мешавед, боз аз худ дарак медиҳед. то ин муддат мо шуморо 9 сол аст ки гум карда будем. метавонед ки ба мардуми ба меҳмонии мо боз дубора оед? иншоаллоҳ насиб ба хоси аллоҳ мешавад. ҳамкориҳоро кандал накунед, бале рафту омадро аз мо дур нашавад. бале ба тамошобини мо чӣ гуфтан мехоҳед? ҳаматона дӯст медорам, дастгирӣ кунед. иншоаллоҳ клипҳои нав ба нав бояд пешад. тамошобинони азиз, ин буд барномаи исторарез. меҳмони мо буданд муҳаммадҷон, ана ҳамон муҳаммадҷони хурдаке ки сурудҳояшро дӯст медоштед. имрӯз як ҷавони ба қавле гуфтам бозубаланди қомат баланд шудааст ва як мардак ба қавле шудааст. имрӯз тавонистем ки ӯро дарёфт карда меҳмони барнома гардонем. тан сиҳат хотирҷам бошед. то барномаи минбаъда хайр.